ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дончунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар ҳамин ватсап имо экраномада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аста хонаҳое ки мо дар роӣ кардан қабул кардем аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи Ленинский район, Рудаки, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи Ёвон, территорияи дӯстони азиз ҳастак Сарбанд, территорияи шаҳри Бухтар, Левакан ва ҳаста тарафҳои Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. нархҳо сар мешавад аз 55,000 сомонӣ. кадоми шумо агар ягон хона, замин, квартира бошад барои фурӯхтан, барои реклама кардан, маромад роӣ реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 118 сомонӣ аст. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд, ки сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гардиши донишгоҳи молия, дуюм кӯча, хонаи 39 дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, гардиши донишгоҳи молия, дуюм кӯча, хонаи 39 дӯстони аз пеши хона кати маршруткаҳои 19 д 14 45 мегзарад ва автобусҳои 18 10 мегзаранд. дӯстони аз обшим ҷои беҳтарина, ҳама чизаш дар наздикиш ҳаста. корвонам дӯстони аз корвонам ай ҳамин хона мегад мегзарад, ки линияи корвонам мегзарад. бозори деҳқон дӯстони аз наздикаи мактаби русӣ, обшим ҳама чи дар пешай, бо хайт маълумот шавед тораи калона 100 метр. заминашон 2.5 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ аст, боз барои 5 дар дигар хона фундаментош рехтагӣ аст. 2.5 сотиқ замин 3 дар хонаи калон тайёр аст, боз 5 дар дигар хонаҳо уже мақсад ки чош тайёр аст. обшим 8 дар хона. об, свет, круглосутки мегад ҳаст. дӯстони азиз, канализатсияи шаҳриам пайваст доранд. ошхона, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер ҳама чиз дорад ва ҳар як кадомшон хонаҳо қати ҳамин ошхона, баняш кати ҳамаш ремонтҳои замонавӣ аст. ҷош ҷои хубай, ҷои ободият дӯстони азиз, яъне ки маркази шаҳр. нархи хона мегад 900,000 сомон аст, мегад соҳибшон боз мегад муомилаи хуб мешавад. ҷои арзанда мегад, территория дӯстони азиз ҳама чи дар наздикиш дорад. мақсад ки автобус ҳама лина мегзарад, маршрутка мегзарад. дӯстони азиз, бозори деҳқон наздикай, мактаби русӣ, банк, мақсад ки ҳамаш аст. то раи калона 100 метр. нархи хона 900,000 сомон аст, боз муомилаи хуб дорад ва арзон мешавад. якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 61 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 9080 инаш ҳам кор мекунад. дӯстони азиз, инаш мақсад ки ватсап доранд. ягон саволто боша, ягон маълумото иловагӣ хоҳед, агар фаҳмида маромад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, ҷамоати Лохур, деҳои Лохур дӯстони пеши ферма дай. ҳам ҷамоати Лохур, қишлоқи Лохур обшим. ноҳияи Рудаки, Ленинский район пеши ферма да. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки байни калидо дӯстони азиз, гирдабанаш маҳкам, хонаҳо мақсад ки ремонт надоранд, мақсад ки ранг боша мекунем. дӯстони аз гирдабанашта полни худ одамо зиндагӣ доранд, лаби роҳ дай. нархаш мегад 250,000 сомон аст, боз мегад муомила мешавад. ноҳияи Рудаки, ҷамоати Лохур дӯстони азиз, деҳои Лохур обшим ҳардушон ҷамоат ва деҳаи Лохурам хеле ном доштаем, пеши ферма дай. 250,000 сомон аст, мегад срочно сум дар кор мегад, бо арзон муомилаи хуби хуб мегад мекунем, бо камтар мушкил доштем, ба ин хотир хонара мегад срочно мефурӯшанд. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 9992 дӯстони рақамҳои Тоҷикистон аст ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 0293 инашда ватсап пайваст доранд. кадоми шумо ки мехарен маромад занг занед, маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирен. ва кадоми дам агар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шахсоне ки ягон чизи фурӯшӣ дошта бошанд, хоҳем ки мақсад реклама дамода, дар рақамҳои 885 1220 ватсап, имейл, телеграм, пайваст роҳӣ кунед, рекламада мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи радиостансия қариби Ленинский районда. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 6 дар хона кардагӣ аст, ки хонаи дуошона аст. дӯстони азиз,
байношон калидора ошхона баня дурушта гирди хона маҳкама рӯи ҳаволи полни худ буручатка чойлӯби ангур обсвет хонаҳо ремонтҳои беҳтари дӯстони азиз обсвет чам пасияне обшим 6 дар хонаи проектҳои дуэтажа астае 4 сотика замин астае 6 комната дуэтажа хонаҳо аракадамошон ремонтҳои бо сифати аъло кати бо инчунин кондитсионер термис ҳама чиз задаги астае хона ба ҳамаи шароитҳои зина кати ранги расход кардагие нархи хона мегӯяд 700 000 сомон мегӯем бо мегӯяд муомила мекунем катон медиҳад ки агар маъқул бошад лозим бошад мақсад ки ина занг занем дар ин навори мо нархҳои хонаҳо ҳар хел астае хонаи арзонам астае средни астае ва нархҳои қиматам астае ки ҳар кас аминҷа фукуси хича яъне ки маъқули хича меёд дӯстони азиз агар шумо хонаҳои арзон гӯем мо дар ахири наворам яъне бо бисёртар астае дӯстони азиз нархи хонаро 700 тамака бо арзон меша рақамҳои дастишона рақамҳои ватсапшона марамат занг занем маълумотоша гирен ва шахсоне ки агар ягон хонаи фурӯшӣ квартира мошин замин дошта бошанд барои реклама кардан марамат рӯй кунед реклама мемонем лайку назарин навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ навбатӣ астае срочная қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ инашам ленинский район дӯстони азиз тарафи зайнобод деҳаи сароб 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ астае ки обсвет дорад ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстони азиз термис дорад 6 дар хона дӯстони азиз 6 дар хона мегӯяд барои зиндагӣ тайёрае 4 хонаи дигараш мегӯяд яъне битонош рехтагӣ астае обшин тақрибан 10 дар хона дорад 6 таш мегӯяд тайёр 4 дар дига хонаи коробка хонаҳо дӯстони азиз калон калон боз подвали 6 ба 2.5 дорад дарахтони мевадиҳанда дорад дӯстони азиз аз хона то пеши магазин мактаба примена 300 метр мега роҳ астае ҳуҷҷатошам мега 100%. нархи хона 380 000 сомонӣ астае боз мегӯяд муомилаи савдо мегӯяд мешавад хоб дӯстони азиз ҳам маълумот соҳибшон пешкаш кардагӣ рақамҳои мегафони соҳибшона ва рақамҳои ватсапшона кадометон ки мехаред марамат занг занем аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занем фаромӯш накунем ва чӣ реклама дошта бошед марамат рӯй кунем реклама мемонем мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ астае дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ кӯчаи гравзавод дӯстони азиз яъне ки поёни коробуда кӯчаи гравзавод дӯстони азиз духонага квартира астае ки дар шашум ошина қарор дорад 55 квадрати метра ремонтҳои замонавӣ астае дӯстони азиз нархаш мегӯяд 325 000 сомонӣ астае боз мегӯяд муомила мекунем нашод об ва сфедаш бо дигар маълумоташа хитон мегирем 325 000 сомон астае муомила меша ремонти беҳтарин кардагӣ астае термис кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ дорад хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобшона рақамҳои ватсапшона бештар маълумотои пурра ва анӣ аз ҳамин рақамҳо агар шумо хонахар заминхар квартирахар ки бошед агар дар ҳамин навор агар маъқули хона замин наёфта бошед қадди квартира дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст ва то чанд сомона дар кор аст мо дар видеои оянда агар кӯшиш мекунем ки аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем лайкҳоро занед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочная қарор дорад дар ноҳияи ёбон шахсоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки аз ноҳияи ёбон на хонаи гуфтагитон хона дар ноҳияи ёбон деҳаи тағайёбода дӯстони азиз круглосуди мегӯяд ов дорад 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки ҳоҷатхона ошхона баня кухни гирди хона маҳкам ва дӯстони азиз об сӯд мегӯяд дорад обуш мегӯяд круглосудни об дора мегӯяд набуд дар наворам сурати обшам гирифта рӯй кардагиам хона мегӯяд дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ ки бо мегӯяд савдо мекунем даруни хонаҳошам рему дорад хоб боз як бора маълумотша мегӯем ноҳияи ёбон деҳаи тағайёбод дӯстони азиз 3 дар хона қадди 5 сотиқ дига замин нархаш мегӯяд 199 000 сомон аст мегӯяд соҳибош бо муомила яки обшим 200 000 сомонӣ аст муомила дорад якум рақамҳои тсл дастӣ ва рақамҳои ватсап шуда марамат дӯстони азиз кадоми шумо ки лозим аст занг занем ва хеле хурсанд мешудем ки навори моро дар ватсап имо то палисашон дӯстони азиз ва навори моро то охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ астае ки аз шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ кӯчаи корбон дӯстони азиз яъне ки шаҳри душанбе поёни корбон кӯчаи гравзавода дӯстони азиз наздикии бозорча мегӯяд духонага квартира астае ки дар панҷум ошона қарор дорад 54 квадрати метра дӯстони азиз бо об свет мегӯяд таъмин астае бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад мегӯяд ҳама каса мегӯяд оилавӣ мегӯяд россия мерем
квартираро фурӯш намудиянд. Духонагаи дар 5-ум ошуна 54 квадрати метр ремонтҳои беҳтарин дорад. Отдельный ба ҳуҷҷатхона общем хеле чуш ҳастай. Баня ҳамаш отдельный ремонтош мекард 100%. Оилави мегӯяд Россия меред. Нархи квартира 310 000 сомонӣ ҳастай ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мешавад. Хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшунат сураз кадом то ки мехарем WhatsApp дора занг занем маълумотҳои 100% боз аз ҳамин рақамҳо гирем. Мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, Салимзода. Якхонага квартира ҳастай ки духонага кардаган дар якум ошуна қарор дорад 42 квадрати метрае. Бо ремонтҳои замонавии таъмин ҳастай, обсвета ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термистон азиз, ремонтҳои беҳтарин ва мегӯяд бо дар таги подвали ҳамин якум ошуна мегӯяд бо одамо зиндагӣ дорад. Ина ки и уже дуюм ҳисоб мехӯрад. Якум ошуна дӯстон азиз, якум ошунае домшам мақсад ки намедонам чанд ошуна ҳастай, бо хахту маълумотша мегирен. Ремонтош мегӯяд беҳтарин ҳастай. Нархи квартира 255 сомонияе. Духонага дӯстон азиз, якум ошуна 42 квадрат, нархаш 255 сомонӣ ҳастай. Мегӯяд бо муомила мекунем. Ремонтош мегӯяд замонавӣ, ҳамаш тайёра медорем, фақат зиндагӣ мекунем. Бо ҳамаи чиза чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. Хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшунат дӯстон азиз, кадоме то ки дар кор бошад, маромад занг занем. Ва кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад, кадоме ки замин ё ки мошин ягон барои фурӯши квартира бошад, маромад роӣ кунем, мо реклама мекунем. Лайкора фаромӯш накунед, гузорем. Мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол дӯстони азиз. 6 сотиқ замин мақсад дорад ки временка хонаҳош ду дар хона кардагӣ ҳастай, қатъи камтар дига мақсад ки сохтмончиёш катияе, сохтмонаш катияе. Даруни хонаҳо мегӯяд 6 ба 3 нем хеле ҳастай, ду дар хонаи калон ҳастай 6 ба 3 ва ҳамаи ҳуҷҷатош мегӯяд ҳастай. Гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд. 6 сотиқ замин ду дар хона ҳастай, қатъи бози қадига шебен, хум ва санг дорад. дӯстони азиз, нархша мегӯяд 70 000 сомон мегӯем, бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол да. Хоб гирд ва дӯстон гирди хуб мақсад ки замин мегӯяд фундаментошам рехтагӣ ҳастай 50%. Хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшунат кадом дида ки маъқул ҳастай, метавонед занг занед маълумотҳои пурраша бо гирем. Лайкора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 10-ум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ ҳастай дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Левакан, деҳаи Туятош. Ҳамин хеле маълумот навистиям. Обши территорияи Сарбан, ноҳияи Левакан, деҳаи Туятош. 6 сотиқ замин мақсад дорад ки фундаментҳои хонаҳош рехтагӣ ҳастай, гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд. Нархаш мегӯяд 55 000 сомонӣ ҳастай, боз хатиқчон муомила мекунем. Кадомида ки аз территорияи ҳамин Левакан, яъне ки Сарбан лозим бошад, нархш 55 000 сомонӣ ҳастай, 6 сотиқ замина қатъи фундаментош. Дигар маълумотҳои пурра ва анеша аз рақамҳои TCL гиред маромад. Мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, пеши мактаби 12 дӯстони азиз, яъне ки тетстай ориентед мактаби 12. Духонага квартира ҳастай ки дар дуюм ошуна қарор дорад ки 36 квадрати метр дӯстони азиз, лифтам дорад. Духонага дар дуюм ошуна 36 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ таъмин ҳастай ки доми 8 ошуна ҳастай ки дар дуюмаш қарор дорад. дӯстони азиз, ремонтош мегӯяд полни худ евроремонт люкс кардагӣ ҳастай, кухни гарнитурам дорад ва пардахош ва дигар чӯш мегӯяд меистад. доми 8 ошуна ҳастай ки лифтам мегӯяд кор мекунад, ремонтҳои замонавӣ. Нархи квартира 284 000 сомонӣ ҳастай, боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мешавад. ин ҳамин домад дӯстони азиз, ремонтҳои дурунои хонааш 284 000 сомонӣ ҳастай, квадраташ хай 36 квадрат дай, духонага дар дуюм ошуна. чанд ки мо тавонистем фаҳмодем, кадом то ки агар харидори аниқ боше, мо метавонем занг занем маълумоти пурраша гирем. Фақат мегӯяд одамони харидори аниқ беҳуда мегӯяд нороҳат накунем, маромад рақамҳои вавилон. ва кадоме ки чизе барои фурӯшӣ боша, маромад реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.